Салом дӯстон, боз як сайти нави дигар барои пулкоркунӣ бо воситаи задани ҳосилка барои регистрация кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Ва дар инҷа рекламаи баланси шуморо нишон додагӣ ва дар инҷа балансе ки шумо метавонед аз ҳамин сайт пул бигиред. Инҷа главниро интихоб мекунем ва дар инҷа балансҳои моро нишон додагӣ, баланс пополнение, заработана ва инҷа пул гирифтагимон ва реферални доходмонро нишон додагӣ. Инҷа забери бонус крути рулетка раз 24 часа и получи бонус, яъне 24 соат пас мо бонус мегирем. Хай биё крутита интихоб мекунем, яъне ки шумо 250-25 сент кор карда бошед, баъд метавонед крутит карда бошед. Ва ҳозир мо агар крутита зер кунем намешавад, барое ки мо пул кор карда нестем дар ин сайт. Ва дар инҷа дигар сайтҳоро реклама мекунанд ва инҷа сайтҳоро реклама кардастанд ки ҳамин сайтҳо хеле пул метавад шумо дод. Ва барое ки агар мо бихоҳем ки пул бигузаронем, реклама кунем дар ҳамин сайт, савзака плюса зер мекунем ва дар инҷа метавонем пул бигузаронем дар ҳамин сайт бо воситаи пайри кошелок ё ки бо воситаи фрикаса. Ва инҷа дар фрикасада картаи Visa, Mir, Mastercard, Tron, BNB, LTC кор мекунад. Ва барои пуломона гирифтан виводими поёнгиша минуси сирха интихоб мекунем. Дар инҷа боша мо метавонем пуломона бигирем ва дар инҷа USDT ё ки кошелоки пайра интихоб мекунем. USDT-рам дар ҳамон кошелоки пайр ҳастай ва дар инҷа виберите set или валюта ва инҷа менависем мақсад чӣ хели мо валютамонро дар кора. Инҷа адреси кошелокмонро менависем ва инҷа чанд сумми кор кардагӣ менависем ва минимальная сумма для ввода, яъне ки 2 сент кор карда шумо метавонед аз ҳамин сайт пул бигиред ва комиссияш 1 сент аст. Ва инҷа ввестира интихоб мекунем ва пул дар баланси мо мегузарад. Ва барои пул коркунӣ заработата интихоб мекунем ва дар инҷа моро сайтҳоро нишон медиҳад ки мо заданиёро буд мекунем ва бо воситаи заданиё мо пул кор мекунем. Ва дар инҷа ина задания просмотр видео, яъне ки видео тамошо мекунем, пул кор мекунем, сайтҳоро тамошо мекунем, серфинг, телеграм. Инҷа нависаги ки на чём хотите зарабатывать, если несколько способов заработать, вы криптотест ё выбирайте вариант, яъне ки ягон вариантша инҷа интихоб кунед. Ва хай на мисол бигирем, заданиёро интихоб мекунем ва дар инҷа моро заданиёро нишон медиҳад ки чанд қадар нарх дорам, бо воситаи заданиё мо чӣ кор кардан дар кора ки пул кор кунем. Ва ина дар инҷа нависаги ки зарабатывайте смотря YouTube, яъне ки YouTube тамошо мекунед ва пул кор мекунед. Ва дар инҷа нархш нависагие ки ин қадар нарх дорад. Ва ина боз заданияи дигаре ҳастай. Ишам регистратсия мекунем ва дар инҷам 3 сент кор мекунем. Заданиё 3 сент, 7 сент, 10 сент ҳар хела зависид аз задание мекунад. Инҷа мо кошелок месозем, барои кошелок мо 7 сент кор мекунем. Инҷа регистратсия дар сайт мекунем, 5 сент кор мекунем ва ина заданиё инҷа мешавад. Як задание мо кор мекунем, метавонем аз ҳамин сайт пул бигирем. Ва заданияи дигар посещение сайтҳо ҳастай. Сайтҳоро тамошо мекунем ва пул кор мекунем. Ва ина посещениеро интихоб кардем, мо дар инҷа нишон додисак бонус за регистратсия $1 заработок без вложения, яъне ки регистратсия мекунем, ҳамин сайт мо да $1 пул метавад ва инҷа нависагие ки оплата за просмотр. Инҷа нархш нишон додагие ки ин қадар пул барои як посещение мо пул кор мекунем. Инҷа чандта бисёр ҳастанд, метавонед ҳаминро тамошо кунед ва дар инҷа пул кор кардан бигиред. Ва тарзи дигари пул коркунӣ серфинг аст. Серфинга интихоб мекунем, ям сайтҳоро тамошо мекунем ва дар инҷа ҳам пул кор мекунем. Ва тарзи дигари пул коркунӣ просмотр видео тамошо мекунем ва пул кор мекунем. Дар инҷа просмотр видеоро интихоб мекунем ва ҳозир видео неста ва инҷа видео пайдо мешавад, видео тамошо мекунем ва пул дар баланси мо мегузарад. Ва тарзи дигари пул коркунӣ бошад телеграм, бо воситаи телеграм заданиёи телеграмро иҷро мекунем. Мисол подписаться, лайк, комментария дар телеграм менависем ва пул кор мекунем. Ва ина дар инҷа нависагие ки телеграм подписка автозадания, яъне подписаться мекунем барои телеграм ва мо дар инҷа ин қадар суммода мегузарад.
ҷа ваш рекламе ҳастае дар инҷа бошад. Мо метавонем дар реклама кунем сайтҳоро. Чӣ хеле ки дар инҷа дидесен, ҳам хеле реклама мекунем, агар ягон сайт дошта бошем. Ва ҷазои ман ягон сайт надорам ки реклама кунам, дар инҷа актив нест, нола. Ва инҷа шумо вақте дабоед кард ягон сайт, ва инҷа актив неста нишон метавад, ва инҷа ҳамаш нола яйма. Ва инҷа игри я интихоб мекунем. ва дар инҷа рулетка, крути и получаи бонус интихоб мекунем. ва дар инҷа ҳамон рулеткае ки дар инҷа нишон додагай ҳамияй, ва инҷа бояд ки шумо 25 сент кор кардагӣ бошед. Баъд метавонед крутит кунед калисоро. Ва мо коркардагӣ нестем, барои инҷа мо дар инҷа наметавонем озир кор карда. ва инҷа кашлоки шумо ҳаст, кашлока интихоб мекунед. ва дар инҷа пополнит баланса, мо метавонем балансмона дар балансмон пул бигзаронем. ва инҷа ёки вивести денги кунем. мо дар вивести денги мекунем, намисол барои чӣ хел пула гирифтан дар кора. ва дар инҷа метавонем дар кашлоки USDT ёки кашлоки Payeer пулмона бигирем. ва реферале интихоб мекунем. ва дар инҷа награда за приглашение пользователя, яъне ки вақте ягон кас ба ссилкаи шумо регистрация кард, шумо 16% кор мекунед ва 3% вақте ки ва ё реклама шонда пул мегзаронад. хеле рекламае ки дар инҷа дидесем, хеле реклама нишон медиҳад. ва поёнда реферални ссилкаи шумо, мисли реферални ссилкаро копировать мекунед ва дӯстотонро рӯй мекунед. ва бояд ки дар инҷа нависагие ки шумо набояд ба воситаи эмайл ёки ба воситаи SMS дар ягон дӯстотон рӯй кунед, ки барои сайти шуморо маҳкам мекунад. ва инҷа After дорад. After яъне ки вақте ягон кас дар Google случайно менависад, ҳамин сайта регистрация мекунад ва реферали шумо мешавад. ва инҷа ай 0 то 20-40% ҷа нависагие шумо пул кор мекунед. ва инҷа Win Leader, яъне ки ман ҳозир харидагӣ нестам ҳамин системаро. ва инҷа заплатите в течение выбранного времени, яъне ки инҷа дар оплатита интихоб мекунед. ва дар инҷа нишон додагӣ як ҳафташ $3 ва 10 рӯзаш $20, 50 рӯзаш $75. чанд рӯзаеш ки дар кора вибр мекунед, интихоб мекунед ва купита интихоб мекунед. ва то ҳамон қадара реферал вақте ягон кас регистрация кард, реферали шумо мешавад. ва инҷа поддержка дорад. Поддержкада шумо метавонед бинависед, яъне ягон чизро нафаҳмидед, инҷа сообщениёда менависед ва дар саволҳои шумо ҷавоб медиҳад администратори ҳамин сайт. ва инҷа новости дорад. дар новости бошад хабарое ки дар бораи ҳамин сайт мешавад, хабарҳоро мепартоянд ва дар инҷа шумо мехонед хабарҳоро. ва инҷа нависагие ки с наступающим Новым годом обновите веб-статус ва чизое ки нави пайдо мешаванд дар инҷа мепартоянд. ва ҳамин сайт бо Telegram дорад ва метавонед дар Telegram инҷа бидуред бо дар бораи ҳамин сайт бихонед. ва инҷа ҳам сообщение техподдержка ва дар инҷа бошад аломати саволро интихоб мекунем. ва дар инҷа нишон додагие ки чӣ хел кор кардан дар кораи могу я имейл несколько аккаунтов метавонем ки чанд аккаунт мекунем. ва инҷа гуфтагие разрешается иметь только один аккаунт, яъне ки як там хеле сайта регистрация кардан шумода мумкина. Агар 2-та 3-та регистрация карда, сайти шуморо маҳкам мекунанд, заблокируют мекунанд ва шумо дига кор карда наметавонед. ва инҷа нависагие ки сколько я могу зарабатывать, ва инҷа нависагие дар бораи ҳамаи ҳамино мехонед дар инҷа. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.